дар ҷаҳони имрӯза муҳимтарин масъала паёмадҳои тағйири иқлим аст ва барои ояндаи башар ва иқлими замин бояд корҳои зиёде ба анҷом расанд, зеро дар даҳсолаҳои баъдӣ ин масъала боз ҳам шиддати бештар мегирад. дар маҷмӯъ агар назар афканем ба шароитҳои табиии ҷумҳурии Тоҷикистон, кишвари мо барои ташаккулёбии захираҳои об гӯем ки махсус офарида шудааст. Тамоми шароитҳо махсус барои ташаккулёбии захираҳои об, ташаккулёбии ҳамчун як озмоишгоҳи табиӣ тамоми равандҳои дар табиат ба вуқӯъ оянда мебошад. яке аз масъалаҳое ки барои ҳаёти инсоният дар замони муосир нақш дорад, ин ташаккулёбии захираҳои об аст. дар адабиётҳои илмӣ ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун махзани асосии обҳои Осиёи марказӣ, сарчашмаи обии Осиёи марказӣ ва шаршараи обӣ барои минтақаи Осиёи марказӣ ёд мешавад. яке аз муҳимиятҳое ки барои чунин унвон гирифтани кишвари мо мусоидат намудааст, ин ташаккулёбии пиряхҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистонанд ки зиёда аз 60% захираҳои обӣ аз ҳисоби пиряхҳо ташаккул меёбанд. дар кишвари мо дар тамоми минтақаи Осиёи марказиро бо оби ошомиданию, полизию, хоҷагидорӣ таъмин менамоянд. аз ҳамин нуқтаи назар барои кишвари мо чунин унвон доданд, яъне ки ба таври мухтасар кишвари махзани обҳои мусаффо барои минтақаи Осиёи марказӣ ном гирифтааст. масъалаи ҳифзу таҳкими захираҳои обӣ бори аввал дар сатҳи ҷаҳонӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз соли 1998 дар нишастҳои сарони давлатҳо ҷиҳати тақвият бахшидани ҳамкории мамлакатҳо баррасӣ гардида буду ин иқдомҳои наҷиб ба як платформаи ҷаҳонӣ шурӯъ аз ибтидои солҳои 2000 бо қатномаҳои махсуси Созмони Милали Муттаҳид бо ҳамовози амиқи кишварҳои олам муҷиби даҳсолаҳои байналмилалии амал об барои рушди устувор ва соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо гардид. дар самти масъалаҳои марбут ба обу иқлим имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистонро кишварҳои олам мамлакати ташаббускору созанда ва иқдомсоз эътироф намуданд. дар замони муосир барои дилхоҳ кишвар омӯзиш ва муайян намудани ҳолатҳои муосири ташаккулёбии равандҳои дар захираҳои об ба вуқӯъ пайванда, хусусан пиряхҳо, яке аз вазифаҳои муҳим арзёбӣ мегардад. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, ҷумҳурии Тоҷикистон зери роҳбарии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат ҷаноби олии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳиби истиқлолии кишвар зиёда аз 14 ташаббуси кишвар бо қатномаҳои махсуси Маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид қабул гардиданд. аз он ҷумла ташаббусҳо вобаста ба эълон доштани соли байналмилалии оби тоза, 10-солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор, соли ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи об ва ҳамчунин ташаббусҳо дар самти ҳифз ва нигаҳдории пиряхҳо низ қабул гардиданд ки эълон доштани соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, мушаххас гардидани рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо, таъсис ёфтани фонди боварии байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо ва аввалин маротиба дар сатҳи баланд баргузор намудани конференсияи байналмилалӣ вобаста ба ҳифзи пиряхҳо аз ташаббусҳоеанд ки аз ҷониби пешвои муаззами миллат дар арсаи байналмилалӣ пешниҳод гардиданд ва онҳо дар самти ҳифз, истифодабарии оқилонаи захираҳои об нақши муҳим доранд. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ махсусан марказҳои илмию тадқиқотӣ дарк намуданд ки ташаббусҳои ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон барои башар дар масъалаҳои обу иқлим ниҳоят зарур ва саривақтӣ мебошанд.
аввалин маротиба вақте ки масъалаҳои истифодабарии оқилонаи пиряхҳо ва ҳифзи онҳо ба арсаи байналмилалӣ бароварда шуд, яке аз масъалаҳои муҳим ин омӯзиши пиряхҳост. яъне ки мо агар дар аввали солҳои 2000 проблемаи асосӣ масъалаи оби тоза буд, вақте ки дар арсаи байналмилалӣ натиҷагирӣ гардид, яъне ки ҳамин оби тоза барои ҳама дастрас нест ва ташаббуси пешвои муаззами миллат вобаста ба об барои ҳаёт дар арсаи байналмилалӣ пазируфта шуд ва он дар ҳалли масъалаҳои обӣ дар арсаи байналмилалӣ як иқдоми наҷиб ва самарабахш буд. дар заминаи он эълон гардидани ба хотири ҳамоҳангсозии фаъолиятҳои байникишварию истифодабарии самараноки дарёҳои фаромарзӣ дар арсаи байналмилалӣ соли ҳамкории байналмилалӣ дар соҳаи об низ бо ибтикори бевоситаи пешвои муаззами миллат дар арсаи байналмилалӣ татбиқ гардид ва натиҷаҳои бисёр хуб ҳам ба бор овард. ва иқдоми об барои рушди устувор ин яъне ки истифодабарии самараноки захираҳои об бе расонидани таъсири манфӣ ба захираҳои об буд. ва вақте ки ҳамин ташаббусҳо татбиқ гардиданд, дар замина муайян гардид ки яке аз проблемаҳои муҳим дар арсаи байналмилалӣ ин ба таври мушаххас ҳифз нагардидани сарчашмаи асосии ташаккулёбии захираҳои об мебошад, яъне пиряхҳо. ва дар ҳамин замина пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар арсаи байналмилалӣ пешниҳод намуданд ки соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо соли 2025 эълон карда шавад ва хушбахтона ин иқдом пазируфта шуд. яъне ки давра ба давра муайян гардид ки проблемаҳои ҳифз ва истифодабарии захираҳои об дар кадом сатҳ қарор дорад. чаро дар асри 21 масъалаи обу иқлим ба проблемаҳои глобалии сайёра табдил ёфт? коҳишёбии захираҳои обӣ аз кадом омилҳо вобаста аст? раванди тағйири иқлим ба инсоният то чӣ андоза хатарнок аст? одамон ин мушкилот, муаммо ва хатари глобалиро чӣ гуна метавонанд бартараф созанд? дар ҳошияи тадқиқотҳои саҳроӣ яксолёҳӣ дар маркази омӯзиши пиряхҳо, муҳаққиқони мамлакат ва пажишгоҳҳои обу иқлим ва обуҳавошиносии кишварҳо ба тадбирҳои ҷумҳурии Тоҷикистон пурра гузаштан ба энергияи сабз, шинондани беш аз 2 миллиард дарахт то соли 2040 баҳои баланд доданд. дар ҳамоиш намояндагони доираҳои илмии кишварҳои Аврупо, Амрико ва Осиё иброз доштанд, ки маҳз ташаббусҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар сатҳи ҷаҳонӣ барои роҳҳои кам кардани таъсири тағйири иқлим ба захираҳои обӣ, махсусан ҳавзаи пиряхҳо ба таври маҷмӯӣ ҳамкориҳо ба роҳ монда шудааст. ҳамчунин дар ҳамоиши мазкур натиҷаи тадқиқоти саҳроӣ дар соли 2025 дар ҳавзаи пиряхҳои болооби дарёи Зарафшон ва Вахшу Кофарниҳон мавриди таҳлилу арзёбӣ қарор гирифтанд. олимон тавсия додани сайрхатҳои экспедитсияҳои илмӣ ва пайгирӣ аз натиҷагирии мушаххасу муфидро хеле муҳим арзёбӣ намуданд. захираҳои обӣ, захираҳои барфие ки ҳастанд, захираҳои пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳон маълумот фақат солҳои 50 охирин маротиба ба тариқи куллӣ омӯхта шуд. соли байналмилалии геофизикӣ аз он сол ин тараф соли 2007-2008 соли байналмилалии қутбӣ буд ки фақат тадқиқотҳо дар қутби шимол ва ҷануб буданд ва ҳамчун давлати ташаббускор ва пешқадам Тоҷикистон фақат шомил буд дар ин соли байналмилалии қутбӣ, ки дар сатҳи ҷаҳонӣ нишон дод ки бояд ки илми тадқиқотҳои илмӣ дар континентҳо дар хушкӣ ҳам ба роҳ монда шавад, барое ки истеъмолкунандаи об дар асос ва истифодабарондаи обҳои ошомидани ин аҳолӣ аст. тағйирёбӣ бо сурати иқлим ва афзоиши аҳолии сайёра дар назди инсоният то рафт масъалаҳои нав мегузорад. ҳалли оқилонаи онҳо боиси паст шудани шиддати таъсири тағйирёбии иқлим ва баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ мебошад. аз ҷониби дигар ба бозори меҳнат омода кардани мутахассисони ҳирфаӣ дар бахшҳои дақиқ хеле муҳим мебошад. раванди татбиқи 10-солаи байналмилалии амал
об барои рушди устувор ва 10-солаи байналмилалии амал барои криосфера имкон фароҳам сохт, ки дар мамлакат барои омода кардани мутахассисони сатҳи байналмилалӣ дар самти обу иқлим ва гуногунии биологӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва ниҳодҳои илмӣ шароит фароҳам оварда шавад. миқдори пиряхҳо дар сатҳи ҷаҳонӣ 23-24 миллион кубометр ҳастанд. миллион кубометр. обҳои кӯлҳо, дарёҳо, ҳамаи амонро агар мо ҷамъ кунем дар якҷоягӣ, ҳамагӣ 1 миллионро ташкил мекунанд. ҳамагӣ 1 миллион. лекин обҳои зеризаминӣ қариб ки 22-23 миллион ҳастанд. барои ҳамин ҳам бояд ки мо он чӣ ки аён аст онҳоро боомӯзем ва он чӣ ки аз мадди назари мо дур астанд онҳоро бояд зери назорат бигирем. ва як раванди дигаре ки хеле ҳам барои хуҷагии халқ зарур аст ва барои инкишофи иқтисодиёти ҷумҳурӣ зарур аст, ин пиряхҳои набзонӣ ва пиряхҳои кандашавӣ, ҳам пиряхҳо, ҳам ҳавзаҳои болои пирях, ки ино мо бояд пешгӯӣ кунем. барои хисороти хеле зиёд мебинад. хисорот баъзе вақт дар баъзе давлатҳо аз 3 то 5 то 7% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил мекунад, ки ин хеле ҳам зараровар аст барои иқтисодиёт. айни замон бисёр масъалаҳои гуногунии олами биологӣ ва обу иқлим боиси нигаронии аҳли башар буда, ба таъсири гармӣ ва тағйири иқлим ва гардиши анбӯъи фазоят муосиферӣ дахл дорад. дар ин маврид масъалаҳои зиёде мебошад, ки дар ҳамкории сатҳи байналмилалӣ ҳаллу фасл хоҳад гашт. маҳз омили мазкурро ба назар гирифта, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод намуданд, ки дар назди Созмони Милали Муттаҳид конвенсияи доимо амалкунандаи ҳифзи захираҳои пиряхӣ таъсис дода шавад. ҳамзамон дар оғози 10-солаи байналмилалии амал барои криосфера таъкид доштанд, ки оқибатҳои номатлуби тағйири иқлим ва обшавии захираҳои кристалли ях дар ҳамаи ҳавзаҳои ҷаҳон ба инсоният хатар эҷод намуда, ба сатҳи зиндагии миллиардҳо сокини сайёра таҳдид менамояд. дар ҳамин замина пешвои миллат таъкид доштанд, барои ҳифзу таҳкими захираҳои обӣ дар назар аст, ки дар шаҳри Душанбе маркази байналмилалии криосфера таъсис дода шавад. ҳамин гуна кӯлҳои зебои фохир нигини кӯҳистонанд. дар мамлакати мо 1300 кӯлҳои хурду калон мавҷуд буда, ҳар кадоми он дорои хосияти хоси гидрологӣ мебошад, ки 75 километри мураббаъ масоҳа доранд. аксари ин кӯлҳо хурд буда майдони ишғолкардаашон то ба 1 километри мураббаъ мерасад. ба ҳисоби чунин кӯлҳо 97% шумораи умумии онҳо рост омада, ҳамагӣ 9% майдони умумии кӯлҳои ҷумҳурiyро ташкил медиҳанд. ин кӯлҳои зебо як чакомаи дарёҳое мебошанд, ки бо таровиши мавсимӣ дар реҷаи гидрологӣ нақши худро доранд. аз ҷониби дигар, маҳз ҳудуди кӯлу соҳили дарёҳои кӯҳӣ дар ташаккули экосистемаи хос нақш мегузоранд. дар доираи ҳамин ташаббусҳои ҷаҳонӣ соли 2024 аз ҷониби олимони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон таҳия намудани атласи нави пиряхҳои Тоҷикистон бо дар назардошти натиҷаҳои таҳқиқоти илмии пиряхҳо, бо нишон додани намун натиҷаҳои таҳқиқи пиряхҳо рӯи даст гирифта шуд, ки дар натиҷа мо тавонистем аввалин маротиба дар таърихи соҳиби истиқлолии кишвар ва дар тамоми давраи таҳқиқоти пиряхҳои Тоҷикистон атласи пиряхҳоро барои тамоми Тоҷикистон таҳия намоем ва дар ин атлас ҳамчунин дар баробари нишон додани харитаҳои ҷойгиршавии пиряхҳои расмҳои онҳо ҳамчунин натиҷаҳои корҳои илмию таҳқиқотии олимони тоҷик низ инъикос шуданд. мақсад аз таҳия намудани атласи мазкур ин муаррифӣ намудани пиряхҳои кишвар ва натиҷаҳои таҳқиқоти илмӣ, дастовардҳои олимони тоҷик дар соҳаи илмҳои криосфера мебошад. барои дар минтақаи баландкӯҳ бештар ҷой шудани кӯлҳо шароити мусоиди гидроморфологӣ, геотектоникавӣ ва иқлимӣ замина гузоштанд. маҳз дар ҳудуди баландии 3000 то 5000 метр аз сатҳи бар паҳнкӯҳҳои начандон нишеб, фурӯхамидаи қишр, чокҳои бузурги геологӣ ҷойгир шуданд. кӯлҳои Тоҷикистон ба 4 гурӯҳ тектоникавӣ, пиряхӣ, сарбандӣ ва гидрогенӣ ҷудо мешаванд.
ибтидо ва интиҳои марҳалаҳои номбурда дар кӯлҳои ҷудогона фарқ мекунанд. Масалан, агар давраи баланд шудани сатҳи оби Искандаркӯл аз 20 апрел оғоз ёбад, ин нишондиҳанда барои кӯли Сарез аз 17 июн оғоз мешавад. Агар давраи бо обпуршавӣ барои кӯлҳои Сарезу Ховаркӯл 150 шабона рӯз давом кунад, ин раванд барои Искандаркӯлу Зарилкӯл ҳамагӣ 80-90 шабона рӯз давом мекунад. ҳамин гуна ҳамагӣ дар ҳавзаи дарёи Кофуфарниҳон 327 пирях ба ҳисоб гирифта шудааст, ки онҳо 106 километри мураббаъ масоҳатро фаро гирифтанду ба 2.9% масоҳати ҳавзаи дарё баробар аст. вале афсӯс, то ҳанӯз ба ғайр аз пиряхи якарча аз ҷониби ниҳодҳои марбута ҳавзаи пиряхҳои дарёи Кофарниҳон ба таври кофӣ омӯхта нашудааст, ки масоҳаташ 10 километри мураббаъро ташкил медиҳад. дарёи Хонақоҳи кӯҳӣ бо реҷаи гидрологии хосаи худ аз 17 пиряхи хурду калон ғизо мегирад. пиряхи калонтарини саргаҳи дарёи Хонақоҳи кӯҳӣ Хоҷамафраҷ дар баландии 4427 метр аз сатҳи баҳр қарор дошта, хушбахтона аз ҳисоби ҳарорати пасти маҳалли ҷойгиршавиаш ба нурҳои офтоб тобовар аст. маҳз ҳамин омил барои аз рӯи реҷаи муқаррарӣ ҳамчун манбаи ғизои дарё ба шумор меравад. пиряхи Хоҷамафраҷ солҳои охир то 30% масоҳати қаблии худро аз даст дода. дар қисмати поёнии он ба вуҷуд омадани маренаи азим баёнгари он аст, ки қаблан бо кӯчиши худ аз нуқтаи ғизогирӣ чунин ҳолати мазкурро ба вуҷуд овардааст. вақте ки мо соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳоро истиқбол намудем, ҷомеаи ҷаҳонӣ оид ба ин масъала иқдомҳои мушаххасе анҷом дод ва мушаххас гардид, ки барои ҳифзи пиряхҳо ин аз ҳама маҳаки асосии ҳамин мушкилот ё ҳамин проблема ин аз назари илмӣ комилан омӯхта нашудани равандҳои криосфера дар кураи замин мебошад. бо дарки муҳимияти ҳамин масъала ҳанӯз соли 2018 пешвои миллат дар сохтори Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистонро таъсис доданд, ки ин марказ ба омӯзиши илмии бунёдии равандҳои криосфера, яъне ки ташаккулёбӣ дар пиряхҳо машғул аст ва ин масъала аллакай дар соли 2025 дар сатҳи байналмилалӣ муаррифӣ гардид ва дар шарикӣ бо кишвари Фаронса дар сатҳи байналмилалӣ пешниҳод ва бо қарори Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид 10-солаи байналмилалӣ барои дастгирии илмҳои криосфера солҳои 25-34 татбиқ гардид. яъне ки мо имрӯз дар раванде қарор дорем, ки бояд тамоми иқдомҳо ва ташаббусҳои мо аз назари илмӣ асоснок бошанд. ҳолати мазкур ҳолати пиряхи ҳавзаи дарёи Замбаро ба ёд меорад, ки дар натиҷаи фишори пайҳами паҳлӯӣ дар пешорӯи пирях аниқтараш маҷрои он сарбанди азимеро ба вуҷуд овардааст, ки чунин ҳолат дар давоми 10 миллион сол ба амал меояд. аз ҷониби дигар, чунин шароит баёнгари боришоти ниҳоят зиёд ва бо баландии эҳтимоли садҳо метр чунин вазъиятро ба вуҷуд оварда метавонад. зеро саду ҳазорҳо тонна хорасангу гилитаги пиряхро танҳо чунин иқтидори бузурги кӯчиш метавонад ҳаракат диҳад. мутаассифона чунин ҳолатҳои пиряхҳо ҳамчун шароити геосиологӣ ва криосфераи он ба таври кофӣ омӯхта нашудаанд. пиряхҳо барфҳои мавсимӣ ва боронҳо асосан такшин шуда ба чашмаҳои соф ва ҷиҳати экологӣ соф табдил меёбанд. камшавии захираи пиряхҳо боиси коҳиши оби чашмаҳо ва дарёҳо мегардад. дар кураи замин оксиген ҳамчун манбаи ҳаёт дар ҳолати гардиш аст ва тозагии атмосфера дар ҷаҳони муосир яке аз масъалаҳои муҳим ба шумор меравад, зеро тағйирёбии иқлим ба раванди мазкур мансуб буда олами биологӣ аз таъсири чунин муҳит зарар мебинад. ҳоло дар ҷаҳон барои рушди энергияи сабз яке аз омили кам кардани хати хатарҳои эҳтимолии экологӣ чораҳои гуногун андешида мешаванд. пеш аз ҳама кам кардани партови газҳои гулхонаӣ, коркарди ашёи пластикӣ, тадриҷан даст кашидан аз истифодаи чунин мавод ва васеъ кардани майдонҳои боғоту ҷангалзор ва мусоидат намудан ба иқлими дорои экологияи бехатар хеле муҳиму зарур мебошад.
бо мақсади рушди иқтисод ва энергияи сабз дар мамлакат барномаҳои зиёди давлатӣ қабул гардиданд, ки барои зиёд намудани масоҳати ҷангалзор, бунёди боғоту такмили захираҳои истифодашавандаи энергияи сабз нигаронида шуданд. аз ҷониби дигар масъомили мазкур барои коҳиш додани таназзули пиряхҳо чораи муассир аз ҷониби олимон ҳисобида мешавад. дар баландиҳои ҳавзаи қаратоғ ҳамчунин кӯлҳои хеле зебо ҷойгир шуданд, ки аз рӯи сохти геологӣ ба гурӯҳи кӯлҳои назоратшаванда шомиланд. кӯл дар натиҷаи кандашуда афтидани кӯҳпора ва банд шудани яке аз шохобҳои чапи қаратоғ, ки парион ном дорад, ба вуҷуд омадааст. дарозии кӯл 712 метр, бараш то 225 ва умқаш ба ҳисоби миёна 10,8 метр, ҷои аз ҳама чуқураш дар назди сарбанд ба 18,6 метр мерасад. масоҳати сатҳи болои кӯл бошад 0,16 километри мураббаъ, ҳаҷми обаш 173,000 метри кубӣ мебошад. оби кӯл аз байни қабатҳо ва болои дарғот ҷорист. ҳамасола аз ҷониби мутахассисони маркази яхшиносии агентии обу ҳавошиносӣ ҷиҳати иҷрои барномаи давлатӣ оид ба омӯзиш ва ҳифзи пиряхҳои Тоҷикистон барои солҳои 2010-2030 корҳои экспедитсионӣ, илмӣ тадқиқотӣ дар пиряхҳо ва кӯлҳои пиряхӣ ва кӯлҳои рахнашаванда гузаронида мешавад. дар ин росто қайд намудан зарур аст, ки мутахассисони мо дар ҳавзаи дарёи қаратоғи шаҳри Турсунзода корҳои экспедитсиониро дар кӯлҳои Пайрон ва Темурдараи ҳавзаи мазкур гузарониданд. бояд қайд намуд, ки кӯли Пайрон дар баландии 2100 метр аз сатҳи бар қарор дошта, дарозии ӯ ба 562 метр ва паҳноияш бошад 280 то 290 метрро дар бар мегирад. кӯли ҳавзаи мазкур яке аз минтақаҳои сайёҳӣ ба шумор рафта, дар минтақаи мазкур сайёҳон низ бисёр мушоҳида мешаванд. мутахассисони маркази яхшиносӣ ҷиҳати муайян намудани хавфнокӣ ва рахнашавии кӯли мазкур ҳамасола корҳои тадқиқотиро ба роҳ мемонанд. чӣ гуна ба мо маълум аст, кӯр дар баландии кӯҳ воқеъ дошта, ҳолати рахнашавии он низ аз имкон дур нест, ки ин шоҳиди ҳол ҳастем, ки тағйири обии иқлим бисёр мушоҳида шуда, обшавии пиряхҳо низ бар аъло мушоҳида мешавад, ки таъсири он бевосита ба кӯлҳои поёнтар мушоҳида шудан имкон дорад. аз ин лиҳоз рафти тадқиқотҳо нишон доданд, ки кӯли Пайрон айни замон бисёр хуб дар сатҳи миёна қарор дошта, ҳолати рахнашавӣ вуҷуд надорад. дар ин асно қайд намудан зарур аст, ки мутахассисон миқдори воридшавии об ба кӯлро муайян намуда ва миқдори ҷоришавии хориҷшавӣ аз кӯлро ҳисоб намуда баромаданд, ки миқдори воридшавӣ аз миқдори хориҷшавӣ хело кам ба назар мерасад. ҳамзамон қайд намудан зарур аст, ки кӯли Пайрон аз тарафи чап бо 4 қисмат аз сурохиҳо, яъне бо тариқи таровиш ҷорӣ шуда ва аз тарафи рост бошад, ба болои кӯл як миқдор обе хориҷ мешавад. ин табиист, ки кӯлҳо ва ё дарёҳои ҷумҳурии Тоҷикистон қариб ҳамаашон манбаи ғизогиришон ин пиряхҳо ва тармаҳои мавсимӣ мебошанд. аз ҷумла кӯли Пайрон низ манбаи ғизогирии асосияш ин пиряхҳои баландкӯҳҳо буда ва ҳамзамон боқимондаи тармаҳое, ки дар фасли зимистон ба вуқӯъ омадаанд мебошанд. мо дар рафти корҳои тадқиқотӣ мушоҳида намудем, ки дар тарафи чапи кӯл, яъне дарраҳое, ки нишебиҳое, ки аз тарафи чап воқеъ аст, то ҳол боқимондаи тармаҳои азимҷусае ҳастанд, боқӣ мондаанд, ки он дар давраи вегетатсионӣ таъмини кӯлро бо об таъмин менамояд. дар ҳавзаи пиряхҳои дарёи Қаратоғ чандсоли охир меъёри боридани барф то ҳадди наздик мушоҳида карда мешавад, ки ҳамчун манбаи ғизо муҳим мебошад. кӯлҳои дигари ҳавзаи мазкур ҳамасола мавриди омӯзиш қарор дода мешаванд. натиҷаи корҳои тадқиқотӣ дар кӯли Темурдара нишон дод, ки масоҳати дарозии кӯл 407 ва бараш ба 151 метр баробар буда, ҳаҷми умумии кӯл 0,7 километр квадратиро
дар бар мегирад. ва мо рафти корҳое ки мо дар он ҷо гузарондем дар авҷи обшавӣ, перяхҳо ва тармақҳо, инчунин давраи серобӣ ва боришот ки бисёр буд, серобӣ ба ҳисоб мерафт. ва дар вақти корҳои тадқиқотӣ миқдори аз ҳама зиёди об ба қайд гирифта шуд дар кӯли Темурдара. лекин корҳое ки мо дар он ҷо гузарондем ва ҷоришавии об ва воридшавии об, гарчанде ки воридшавии об ба кӯл зиёд буд дар давраи корҳои тадқиқотӣ, лекин натиҷаи ва хулосаи корҳое ки мо гузарондем нишон медиҳад ки сарбанди кӯл ҳанӯз ҳам мустаҳкам мебошад ва барои рахнашавии он ҳанӯз ягон хавфнокӣ вуҷуд надорад. طبق مشاهده مترولوژی سالهای اخیر بارش‌ها در بلندی‌های بیش از 3000 متر از سطح بحر در قطارکوه حصار به معیارهای بسیار ساله نزدیک می‌باشد. حصه غذاگیری پیریخی دریاهای مذکور در دوره آبشوی پیریخی ماه‌های ایول سپتامبر افضلیت پیدا می‌کند و در این مرحله آسیب به 50% می‌رسد. در سال‌های کمبارش باشد حصه یخابه‌ها همگی یکمی مرتبه بیشتر می‌شود. دریای کافرنیان از ابتدای مارت با سیرابشوی آغاز میکند و همگی تا 2.5 ماه طول میکشد. دوره سیرابی با آخر دهه دوم ماه می، سالهای جداگانه با آخر ماه اپریل و یا گاه در نیمه اولی راست میآید. دوره سیرابی دریا باشد 217 روز دوام کرده، کمشویش تا ابتدای ماه اکتبر 120 شبانه روز دوام میکند. خرج تجلی بیشتری آب در دوره سیرابی با 825 متر کوبی در یک ثانیه، اگر در سال 1969 رسیده باشد خرچ کمترین به نشاندادی 16.9 متر کوبی در یک ثانیه را تشکیل می دهد. имсол дар ҳавзаи дарёи Зарафшон ва қаторкӯҳҳои Ҳисор бениҳоят боришоти барфу борон нисбат ба дигар минтақаҳо зиёдтар ба қайд гирифта шуд. аз ин лиҳоз боз дар натиҷаи тадқиқот мо ба хулоса омадем ки зиёдшавии оби кӯлҳои ҳавзаи мазкур ин аз ҳисоби боришотҳои зиёди мавсимӣ дар ин қаторкӯҳ буда таъсири худро расондааст ва бисёр обшавӣ бисёр буд. лекин хавфнокӣ ва кандашавӣ дар кӯлҳо ба таври кам дида мешавад, қариб ки вуҷуд надорад хавфнокӣ. ҳавзаи дарёи Қаратоғ яке аз ҳавзаҳои калон дар водии Ҳисор ба ҳисоб меравад ва ин ҳавза асосан аз пиряхҳои қаторкӯҳи Ҳисор манбаъ сарчашма мегирад ва асосан ғизояш ин барфу боронӣ мебошад. асосан аз барфу боронҳо ва пиряхҳои минтақа ғизогириашро ба роҳ мемонад. боиси қайд аст ки имсол мо аз натиҷаи чун стансияҳои обу ҳавошиносӣ ба мо баландии барфро дар мавсими зимистон ва давраи баҳор ба мо маълумотро пешниҳод менамоянд, мо ҳама сола бюллетени баландии барф пешниҳод менамоем дар давраи зимистону баҳор ва ин натиҷаи стансияҳое ки ба мо партофтанд ва имсола боришоте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд, мо аз он хулосабардорӣ намудем ки асосан боришоти барф ва то андозаи борон ҳам бошад, барф қисмати зиёд чун яке аз ғизоҳои асосии дарёҳо ва ғизоии асосӣ ба ҳисоб меравад. ин асосан дар қаторкӯҳҳои Ҳисор, дар қаторкӯҳҳои Зарафшон ва қаторкӯҳҳои Варзоб ва то ноҳияҳои тобеи ҷумҳур Водии Рашт бештар ба қайд гирифта шуд, чун нисбат ба дигар қаторкӯҳҳо албатта аз меъёри муайяншудаи меъёри солона зиёд нест, лекин то андозае нисбат ба чанд соли пеш имсол то андозаи боришоти барф бештар ба қайд гирифта шуд. албатта ин чиз нишондиҳандаи он аст ки вақте ки барф бисёр шуд, албатта сатҳи ҷоришавии об ва сатҳи дарё боз ҳам бештар мерасад. ин боиси он аст ки аз обшавӣ ва барфҳои мавсимӣ сатҳи дарёи Қаратоғ ва маҷрои дарёи Қаратоғ ҳанӯз ҳам бештар нисбат ба солҳои пеш ба чашм мерасад. дар замони муосир масъалаҳои тағйирёбии глобалии иқлим яке аз масъалаи ғайриинтизор ва таъсирпазир дар ҷаҳони муосир буда
таъсири он ба қаламрави тоҷикистон сол то сол бештар мушоҳида мегардад. аз ин лиҳоз ҳавзаи дарёи зарафшон ташаккули селҳои пиряхӣ дар фасли тобистон, коҳиши масоати худи пиряху шохобҳояш ва камборишии барф дар ҳавза бозгӯи тағйирёбии иқлим мебошад. дар ин замина суол чунин аст ки деградатсияи пиряхи зарафшон дар 10 соли охир чӣ гуна аст. дар тӯли чанд соли охир маркази омӯзиши пиряхҳо дар ҳавзаи кӯли ховаркӯл тадқиқот гузаронида барои таҳияи атласи пиряхҳои тоҷикистон мавод ва асноди зарурӣ ҷамъоварӣ ва коркард намуданд. кашфи пиряхи зулумати шарқӣ дар қаторкӯҳи бабргузар дар пиряхшиносии мамлакат як падидаи ҷолиб буда, ҳамин гуна пиряхшиносии илмӣ хеле шавқовару душвор ва маънии муҳаққиқи асил буданро дорад. як чизи дигаре ки мо ба тариқи далел ва аниқ раванди обшоҳии пиряхҳоро муайян мекунем, ин тавозуни пиряхҳо мебошад. тавозуни пиряхҳо имконият медиҳад ки ҳар як сол мо парва карда дар он ҷо асбобҳои худро мегузорем ва мебинем ки чӣ қадар боришот шудааст ва чӣ қадар об шудааст. ба воситаи ҳамин боришот, обшавиро мувозинати пиряхро муайян мекунем, ки ин хеле ҳам аҳамияти калон дорад барои илми ҷаҳонӣ. ва раванди наве ки мо ҳозир имсол ба роҳ мемонем, ин омӯзиши яхмандии доимӣ дар Тоҷикистон. ин хеле ҳам мушкил аст. мисол бояд ки мо чуқурӣ то 20 то ҳатто ки то 70 метр бояд шикоф карда дар он ҷо дач кор барои роҳсозӣ ва аз худ кардани баландкӯҳҳо ва инкишоф додани хоҷаи халқ мо бояд пиряхҳои зеризаминро куллан омӯзем. натиҷаи тадқиқоти 5сола дар ҳавзаи кӯли ховаркӯл барои мутахассисони ҷавон имкон медиҳад ки навовариҳои инноватсиониро мавриди истифода қарор диҳанд. ховаркӯл бо масоҳати 380 километри мураббаъ дар баландии 4000 метр аз сатҳи бар ҷойгир мебошад. дарозии ин кӯли пиряхӣ 33 ва паҳноияш 23 километр буда бо василаи оби пиряхҳо пуроб гашта ҳавза аз 412 пирях иборат мебошад. дар пиряхҳои ҳудуди тоҷикистони марказӣ ва ҳудуди ноҳияи географии помири ғарбӣ низ ба қайд гирифта шуданд. масалан дар соли 2025 дар раванди гузаронидани таҳқиқотҳои саҳроӣ, корҳои экспедитсионӣ мо ҳаракати пиряхи Саид Нафисӣ ва пиряхи Дидал ро дар муайян намудем. ин пиряхҳое ҳастанд ки ба категорияи пиряхҳои ҳаракаткунанда шомиланд ва аз рӯи хусусияти ҳаракати ана ҳамин пиряхҳо раванди ташаккулёбӣ ва ё таназзулёбии пиряхҳоро метавон ки пешгӯӣ кард ва ё мушаххас намуд. яъне ки ташаккулёбии равандҳои глатсиологии пиряхҳои ҳаракаткунанда зери таъсири омилҳои иқлимӣ ин яке аз усулҳои муайян кардани ташаккулёбӣ ва ё таназзулёбӣ ҳаҷму ё дар маҷмӯъ таназзулёбӣ ё ташаккулёбии пирях мебошад. табиати помира ҷобати зиёд дорад. пиряхҳояш дар умқи кӯҳҳои баланд аз назар ниҳон буда, дар помири шарқии кӯли дигари зебои Тоҷикистон Рангкӯл дар баландии 3734 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир аст, ки масоҳаташ ба 36 километри мураббаъ баробар аст. як қисми дарёҳои ҳавзаи ғун ба кӯли мазкур рехта, аз канораш дарёи ғун ҷорӣ мешавад. дар натиҷаи гузарондани таҳқиқотҳои илмӣ ва бо усулҳои хатсайрӣ ва зондиронии фосилавӣ аз ҷониби олимони маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон ташаккулёбии кӯлҳои пиряхӣ асосан дар пиряхҳои ҳавзаи дарёи Вахш, ҳавзаи дарёи Панҷ дар маҷмӯъ агар гирем дар тамоми ҳавзаҳо ба қайд гирифта шуданд. ин
аз чӣ далолат мекунад? Яъне ки агар мо имрӯз раванди ташаккулёбии ҳарорати ҳаворо дар сатҳи замин барои ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон таҳлил намоем, яъне ки соли 2005 аз рӯи нишондодҳои мавҷуда нисбат ба солҳои қаблӣ 2 дараҷа бештар аз меъёри муқаррарӣ буд. яъне ки зиёд гардидани ҳарорати ҳаво нисбат ба меъёри муқаррар гардида, ин боис мегардад ба таназзулёбии перяхҳо. яъне ки таназзулёбии перях ин шикасташавии ҳамон қонуниятҳои ташаккулёбии перях аст. перяхҳо аз назари глятсиологӣ бояд ки ҳамчун объектҳои географӣ инҳо ҳаракаткунанда ҳастанд. дар маҷмӯъ перях бояд ки ҳаракат кунад, манбаи ғизогирӣ дошта бошад, хатти ҳаракат дошта бошад, минтақаи обшавӣ дошта бошад. валекин перяхҳое ки ба категорияи перяхҳои набзонӣ дохил мешаванд, аз рӯи омилҳои иқлимӣ ва шароитҳои геоморфологию табиие ки онҳо дар ҳамон минтақа ташаккул меёбанд, омӯзиши онҳо яъне ки таъсири тағйирёбии иқлимро нишон медиҳад. яке аз омилҳое ки масалан нишонаҳои он ки таъсири тағйирёбии иқлим ба перяхҳо ҳаст, ин ташаккул ёфтани кӯлҳои перяхӣ дар болои перяхҳо, ин бозгӯикунандаи таъсири тағйирёбии иқлим ва таназзулёбии перях мебошад. аз ҷумла дар соли 2025 дар асоси супориши ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, маркази омӯзиши перяхҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон як экспедитсияи комплексиро дар ҳавзаи дарёи Сурхоб дар перяхи Саид Нафисӣ баргузор намуд, ки дар доираи ана ҳамин экспедитсия аввалин маротиба мутахассисони маркази омӯзиши перяхҳои Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо вазорату идораҳои марбута муайян карданд, ки ташаккулёбӣ сел ба қайд гирифта мешавад, валекин кӯлҳои перяхӣ дар ҷояшон қарор истоданд. аввалин маротиба муайян карда шуд, ки рахнашавӣ на аз ҳисоби девораҳою сарбанди яхин, балки аз ҳисоби пайдо шудани нарҳои об аз қаъри перях мебошад. яъне ки тариқи ҳамон холигиҳои қаъри перяхӣ оби кӯлҳо холӣ шуд ва онҳо якбора боиси ташаккулёбии ҷараёнҳои селӣ шуданд. ва ҳамчунин яке аз пешгоиҳои дигари олимони Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон вобаста ба ташаккулёбии ҳаракати набзонии перяхӣ дидал низ аз ҷониби олимони академия пешгоӣ гардида буд ва пешгоии онҳо давраи моҳҳои сентябр, октябри соли 2025 исботи худро ёфт. яъне ки дар раванди гузаронидани ҳамин гуна таҳқиқотҳо мо имрӯз аз ҳисоби ташаккулёбии кӯлҳои перяхӣ ва равандҳои селӣ хусусияти глятсиологӣ дошта таъсири тағйирёбии иқлимро ба перяхҳо ва таназзулёбии перяхҳоро пешгӯӣ менамоем. одатан дар фаслҳои баҳору тобистон дар ҳавзаи баландии аз 4000 метр дар перяхҳои мамлакат бориши барф ба амал меояд, вале меъёри бориш гуногун аст. агар дар болоби дарёҳои Кофарниҳону Варзоб ва Зарафшон нисбатан мӯътадил бошад, дар дарёҳои Вахшу Панҷ чунин ба назар намерасад, зеро миқдори бориш кам ва махсусан дар болоби дарёҳои Бартангу Ғун ва Ховаркӯл тақрибан бориши барф баъзан мушоҳида намешавад. дар ин сурат манбаи асосии ғизои дарёҳо перяху манбаъҳои обҳои зеризаминӣ мебошанд. табиати нодири Тоҷикистон ба вазъи экологӣ глобалии сайёра таъсири назаррас мерасонад ва мувозинати экологиро дар минтақаи Осиёи Марказӣ таъмин менамояд. ҳудуди муассисаҳои давлатии табиӣ махсус муҳофизатшавандаи мамлакат ба 3,1 миллион гектар баробар мебошад, ки аз ин 22% масоҳати ҷумҳуриро ташкил медиҳад. дар тобиати ниҳоди мазкур 4 маъмулгоҳи давлатӣ, бешаи палангон, ромӣ, дашти ҷум, зоркӯл, 3 парки табиӣ, сари хосор, ширкен, яғноб ва боғи миллӣ дар ҳудуди вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, Рӯшон ва Лахшу Сангвор бо мақсади ҳифзу нигаҳдории
популятсияҳои гуногуни олами набототу ҳайвонот таъсис дода шудаанд. Дар замони муосир масъалаҳои тағйирёбии глобалии иқлим яке аз масъалаи ғайриинтизор ва таъсирпазир ба ҳисоб рафта, ташаккули селҳои пирахӣ дар фасли тобистон, коҳиши маҳсулоти худи пираху шохобҳо ва боришоти кам дар ҳавзаҳо раванди тағйирёбии иқлимро ифода мекунад. дар ин замина суол чунин аст ки деградатсияи пирахи зарафшон дар 10 соли охир чӣ гуна аст? зарафшон ки яке аз пирахҳои калонтарини ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, ки дарозии он 27 километрро дар бар мегирад, масоҳати он бошад 38 километр квадратӣ мебошад. Ин пирах аз соли 1927 ин ҷониб таҳти назорат аст ва аз соли 1927 то 1991 ба мо нишон дод, ки тамоми он маълумотҳо, ки ин пирях ба андозаи 1500 метр ақибнишинӣ кардааст ва аз соли 1927 бошад то 2019 1600-1700 метри ақиб нишастааст, ки ин пирях ки ҳамасола 26-27 метрро дар бар мегирад. дар зери таъсири иқлими хеле нишондоди бале, чуноне ки маълум аст, дар муддати 56 сол чӣ қадар ақиб нишастааст ва дар муддати 30 соле ки инҷониб хеле зиёд худро аз даст додааст ин пирах, ки ин дар таъсири баланди тағйирёбии иқлим ба ин хеле зарари худро расондааст. пирахи зарафшон дар баландӣ аз 3000 то 5007 метр аз сатҳи бар воқеъ гардида, масоҳати он ба 27 километри мураббаъ баробар аст. ҳамин тариқ пирахи номурда 23% майдони умумии пирахҳои ҳавзаи зарафшонро ташкил медиҳад. пирахи зарафшон аз калонтарин пирахи минтақаи қавқоз диқсу 6 баробар ва аз бузургтарин пирахи алп апеш 2,6 маротиба калон мебошад. қисми поёнии пирах бо шохопораю сангпораҳое, ки онҳоро маренаҳо меноманд, пӯшида шудааст. азбаски сурати гудозиши пирах дар ҳама қисмҳо нобаробар аст, сатҳи болоии он аз теғаҳои кашолу хамиҳо иборат мебошад. аҷоиб бо ҳампайваст шудани пирахи талустой ба қисми асосии пирахи зарафшон ба самти шарқ, қисми болои он тоза шуда намуди глетчери асосиро гирифтааст. аз сабаби ки ин пирах аз зераш об шуда ғизои дарёи ҳамно мегардад, боиси пайдои шикастаҳо, тархишҳо ва сурох шудани сатҳи болоии пирах гардидааст. пирахи зарафшон дар фасли тобистон аз сатҳи болоияш дар як шабонарӯз ба андозаи то 10 сантиметр гудохта мешавад. ҷаноби олӣ пешниҳод карданд, ки шинондани дарахтҳо яке аз роҳҳои хуби ҳифзи пирахҳо ин шинондани дарахтҳо ҳастанд. яъне гармселе ки аз поён ба боло меравад, дарахтзоркунӣ инҳоро роҳи онҳоро мебандад ва бахши сеюми ин қонун истифодабарии обҳои пирахҳо мебошад, ки ин ба вазорати об ва энергетика вобастагӣ аст. яъне ки мушаххасан тақсим шуданд, мушаххасан ба ҳама тақсим шуданд ва нуфузи илмро дар ин қонун ки баланд бардоштанд, ин хеле дастоварди хуб аст. қонун дар бораи ҳифзи муҳити зист аст, қонун дар бораи об ҳаст, ки онҳо мушаххасан дар якҷоягӣ инҳоро муайян мекунанд ва қонуни ҳифзи пирахҳо бартариш аст, ки ҳамаи ин қонунҳоро дар як ҷо ҷамъ мекунад, мушаххасан муайян мекунад ва суол агар пайдо шуд, бояд ки ба дигар ҷо ҳам рӯ овард. ва дар ин ҷо як чизи асосӣ ҳаст, ки кадом сохтори илмие ки набошад, ба ном илмӣ инам бояд аз аккредитатсияи давлатӣ гузарад, иҷозати давлатӣ дошта бошад. ин чӣ маъно дорад? Ки бояд ки аз нуқтаи назари илмӣ он тайёр бошад, потенсиали инсонӣ дошта бошад, одамӣ дошта бошад, потенсиали техникӣ дошта бошад ва ҳамаи инҳо имконот танҳо имконот медиҳанд, барои имконот медиҳанд тадқиқотҳои илмӣ гузаронанд.
бо мақсади амалисозии масъалаҳои муҳими экологӣ дар доираи стратегияҳои миллӣ оид ба беҳдошти муҳити зист, қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳифзи муҳити зист, дар бораи ҳудудҳои табиӣ махсус муҳофизатшаванда, дар бораи ҳифзи олами ҳайвонот, дар бораи мониторинги экологӣ, нақшаи миллии амалиёт оид ба мубориза алайҳи биёбоншавӣ, стратегияи миллии мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлими ҷумҳурии Тоҷикистон барои то соли 2030 қабул карда шуданд, ки татбиқи он дар самтҳои мухталиф идома дорад.